ҳайкалтарӯшӣ яке аз намудҳои қадимтарини санъат ба ҳисоб меравад. дар толорҳои намоишӣ шуъбаи санъати тасвирӣ ва амалии осорхонаи миллӣ намунаҳои беҳтарини нимпайкара ва пайкараҳое ба намоиш гузошта шудаанд, ки маҳсулидастони муҷассамасозони Тоҷикистон мебошад. аз умраи ҳунармандоне ки асарҳояшро ба шахсиятҳои барҷастаи миллати тоҷик, занони тоҷик ва меҳнаткашон бахшидааст, ин Татаривна Елена Алексеевна мебошад. дар офаридаҳояш муҷассамасоз на танҳо симои зоҳирӣ, балки ҳолати рӯҳии қаҳрамонашро ба таври амиқ ба тамошобин ҳувайдо менамояд. яке аз нимпайкараҳои муҷассамасоз ин нимпайкараи зани тоҷик мебошад, ки соли 1947 аз маводи мармар офарида шудааст. дар нимпайкара ҳайкалтарош симои зоҳирии ҳамзамонашро бо мӯйҳои бофта дар атрофи тоқӣ, ки хоси моди он замон буд, таҷассум менамояд. ҳайкалтарош бо маҳорати баланд тавонистааст тарзи чеҳра, гардан ва либоспӯшии он замонро ба таври воқеӣ тасвир намояд. тамошобинони гиромӣ, агар шумо мехоҳед оид ба ин нимпайкара ва пайкараҳои дигари осорхонаи миллӣ маълумоти бештаре дошта бошед, пас марҳамат ба осорхонаи миллӣ.